ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракотуҳу тамошобинони азиз. Як қадар маблағ тамошобинон фиристодагиянд, ҳамонро мебарем, Исомиддин метем. Исомиддин ҳей дар иҷа ба чӣ кори машғулай? Салому алайкум. Ва алайкум салом. Созӣ? Мешавам. Чо кайсӣ? Янҷад бодингои бобом асист кайс. Сист кайсӣ? О. Алафой бегунаша гирифтаисӣ. Мешаи на овудаги заминани? О, шудом. Сист. Мешава. Тамошобино як қадар сум роӣ кардагиам барои хидита. Ба хотири илм омӯхтай дар мактаб фаъоли бигем зеҳни хуб дорӣ. Тамошобино навора тамошо кардан ҳардаша. Диди хидит наворора? Бисёр ҳамаш раҳмат гуфтанд ба падару модарат, ба муаллимо раҳмат гуфтанд ва як қадар маблағ дар картай мегузаронданд. Рости гап бародарое ки шумо маблағ равун карден, мутаассифона нанависондем ки шумо кӣ ҳастен. 296 сомон а як бародар дар карта гузаштагиай. хоб 50 сомон аз як нафар дар карта гузаштагӣ ва 10 сомон дар карта гузаштагӣ, ҷамъоҷам 360 сомонӣ гузаштагиай. ина бародарои азиз, касое ки шумо ҳаминора фиристоден, ман дар дасти Исомиддин месупоримаш. раҳмат ба ӯ бародарое ки Исомиддина дониша лаёқатша қадр карданд. ина мо овардем маблағи шуморо амонатира ба соҳибаш расм дем. Раҳмат. Аз касоне ки ба мо дастгирӣ мекунанд, мо ба онҳо раҳмат медиҳем. Раҳмат мекунем. раҳмат мегӯя? Раҳмат мегӯем. Саломат бошӣ. ваъда медиҳӣ ки дар оянда бисёртар хонам ва дониши худро зиёд бигардонам. зиёд бигардонӣ, а? хоб. як камтар рай корта мегирем. Бале. ҳами обчакорӣ ки кардаисӯ, бодринг шундаисӯ, ҳами дар кадом бигем фан, дар кадом илм дохил мешавад? ҳамин сабзавоткорию агародкорӣ ин ба фани ботаника дохил мешавад. Ботаника аз калимаи юнонӣ ботане гирифта шуда, маънояш сабза алаф мебошад. асосгузори илми ботаника Арасту мебошад. Арасту? Арасту ё Аристотелис. офарин. хоб, кори кишоварзӣ ҳам кори хубай, кори бад нест, лекин дар ин синни соли шумо Исомиддин бисёртар таваҷҷӯҳ ба илм кардан лозим. дар вақтое ки холигиянд ба кори зироату ба кори чорводорӣ машғул мешем. вақтое ки барои дарсай, ӯ вақтода дарс мехонем. ҳамин хелай. хоб, парчами Тоҷикистон аз чанд ранг иборат ай? Парчами Тоҷикистон аз 3 ранг иборат ай: сирх, сафед, сабз. суруди миллира як қисми аввалша бигӯ. диёр яр ҷуманди мо, ба вақти мо сари азизи ту баланд бод, саодати ту давлати ту бегазанд бод, зи дури замонаҳо расидаем, ба зери парчами ту саф кашидаем, зинда боше ватан Тоҷикистони озоди ман. тамом, кофӣ. хоб, ай Исомиддин, мо ба шумо дар ҷодаи илм муваффақиятҳо орзу мекунем. ҳамеша илмдӯст бошӣ, китобхон бошӣ. ба ҳамсолои худат чӣ тавсия метӣ? ба ҳамсолои худам тавсия медиҳам ки бештар китоб хонанд ва рӯ ба китобхонӣ биёранд ва дониши худро зиёд гардонанд. хоб, барори кор нағз бихонӣ дигар. хоб, бародарои азиз, маблағи 360 сомон барои як кӯдак ин хеле як маблағи бузург аст ва иншоалло ки Исомиддин ин маблағҳоро дар кори бигем илм омӯзиш сарф мекуна, барои худаш ягон дафтар ё ягон китоби ручка мехара ва илми худша бо сайқал меда. дар амони худо бошед. худо нигаҳбонтон.